оё медонед ки ҳатто пиёда рафтан ба мағоза метавонад ба як тамрини мукаммали мустаҳкамсозандаи дил табдил ёбад. Салом алейкум. имрӯз дар барнома доир ба сиҳати дилу рагҳо ва машқу ҳаракатҳои барои беҳсозии кори дил мусоидаткунанда мегӯем ва намунаи чанде аз онҳоро бароятон нишон медиҳем. моро ҳамроҳ бошед. чуноне гуфтем баъзе машқу ҳаракатҳои соддае мавҷуданд ки имкони беҳтар кардани гардиши хун, кори дил ва умуман ҷавонтар, пуртоқат ва тобовар гардонидани баданро доранд ва ҳамагӣ баъд аз якчанд маротиба иҷро намудани ин гуна машқҳои ҷисмонӣ эҳсоси нафастангӣ ҳангоми пиёдагардӣ ва ё баромада фаромадан бо зинаполя бартараф мешавад. вале суоли матраҳ ин аст ки оё варзиш ҳамеша барои дил муфид аст ва кадом намуди машқу ҳаракатҳои ҷисмонӣ барои беҳтар кардани кори дил мусоидат мекунанд ва ё оё метавон ки тавассути машғул шудан ба варзиш сактаи дилро пешгирӣ намуд? посух ба ҳамаи ин суолҳоро дар идомаи ҳамин нашри барнома аз мутахассиси соҳа табиби кардиолог ё худ дилшинос Юсуф Бурҳонзода пурсон мешавем. ассалому алейкум. шуморо аввалтар аз ҳама ба барнома хуш омадед мегӯем ва сипос ки таклифи моро пазируфтеду меҳмони барномаи мо гаштед. ва барномаро аз ин ҷо шурӯъ мекунем ки оё дар воқеъ варзиш ҳамеша барои дил муфид аст? агар шумо пиёдагардиро дар назар дошта бошед, бале, пиёдагардӣ ҳамавақт фоида дорад барои дил. агар мо варзиши вазбинро ба ҳисоб гирем, баъзе бемороне ҳастанд ки бемории дилу рагҳои вазнини дилу рагҳои хунгард доранд. онҳо бояд аввал бо духтури қалб, яъне ки бо кардиологи худашон машварат карда, баъд типки ҳамон беморияшон вай духтур аниқ мекунад ки чӣ намуд машқҳо ба онҳо фоидаовар аст. баъд бо ҳамон машварат бо духтур метавонанд ба варзиш машғул шаванд. гуфтед ки пиёдагардӣ барои ҳама муфид аст, новобаста аз сину сол, ҷинс, касбу кор ё ин ки ин ё он беморӣ доштан барои ҳама пиёда гаштан тавсия дода мешавад? бале, барои ҳама. барои чӣ? барои он ки дили дуюмимон дар мушакҳои поямон ҷойгир шудааст. яъне дили якумон дар ин ҷо бошад, дили дуюмимон дар мушакҳои поямон ҷойгир аст ки вақте ки мо чӣ қадаре ки раҳм мегардем, ҳамон қадар ба анаи дили дуюм ба дили якум фоида мерасонад, ҳамон қадар яъне ёрдам мерасонад. барои ҳамон одамоне ки агар ба ду категория одамон тақсим кунем, одамоне ки бисёр пиёда мегарданд ва одамоне ки бисёр камҳаракат ҳастанд. дар ин ҷо одамоне ки бисёр пиёда мегарданд, бисёр ҳаракат мекунанд, онҳо бисёртар солимтаранд аз он одамоне ки кам ҳаракатанд. яъне шумо мегӯед ки ҳамин мушаки пушти пойро дар илми тиб дили дуюм меноманд. вақте ки мо пиёда мегардем, ҳамин мушак бисёртар фаъол мешавад ва ин метавонад ки сарборӣ ба дилро камтар кунад. кори он сабуктар намояд. мо ҳамин рӯзҳо бисёр бо дилу бо рагҳои хунгард ҳам бисёр машғул мешавем ва яке аз бисёри одамоне ки ҳамин ба бемории рагҳои хунгард ё дил гирифтор мешаванд, онҳо бисёри вақт камҳаракаттаранд нисбатан. агар гирема гарда, мисол баъзеҳош бале ирсият доранд, дар ирсиятшон ҳамин беморӣ ҳаст, онҳо тезтар ба ҳамин беморӣ дучор мешаванд. лекин агар мо дар умум гирем, одамоне ки бисёр ҳаракат мекунанд, вай ҳам ба рагҳои солими рагҳои хунгардро ҳам барқарор мекунад, рагҳои хунгардшон ҳам солим мемонад ва ҳам дилашон ҷавон мемонад. яъне мо дар маҷмӯъ метавонем бигӯем ки ҳамин пиёдагардӣ ба тамоми узви бадани мо фоида дорад, аз он ҷумла махсусан барои дил нест. бале. ва новобаста аз ҳеҷ чиз мо метавонем ки ҳамеша ба пиёдагардӣ машғул шавем. бале. анакун инҷа бо баъзе қоидаҳое ҳаст ки мо бояд ба он риоя кунем. мисол одамоне ки нав сар мекунанд роҳгардӣ, пиёдагардиро, онҳо бояд аз кам сар кунанд. як бора бисёр гаштананд,
این برای دل یک نگروسک زیاد نشه سرباری برای هم ارگانیسم برای جسم آدم یک سرباری زیادتی میشه برای همه وقت ما باید همین یک کار پیاده‌گردی رو یا مشق رو هم سر کردیم اول باید از کم سر کنیم چهلی که میگویم تو طرفت دیده پوچه رو باید درست کنیم مقصد همون ما هم قوت ارگانیسمون دیده همون با موافق مشق باشد مشق پیاده‌گردی باشد پیاده‌گردی با همون موافق ما باید سر کنیم همینطور یعنی مدامی که ما باید جسم خودمون رو گوش کنیم میتونیم بگوییم که هر یک نفر خودش معین میکنه که برای او مسافه طی شونده باید چقدر باشد و سرعت راهگردی باید چقدر باشد. بله مثال اول از کم سر میکنیم بعد همین رو خواهیده همه خیلی که آیسته آیسته روز از روز زیاد کردن کنیم مثال بعضی میتوند هر روز یک قدم ایلوه کند بعضی میتوند هر روز 10 قدم ایلوه میکند و بسته از همون قوت نوکی ارگانیسم خودش. یعنی ما فرض کردیم از 10 دقیقه راهگردی شروع کردیم میبینیم که ارگانیسممون همین چیز رو تو باورده میتواند همین 2-3 روز میتوانیم که همین 10 دقیقه راهگردی با پیاده‌گردی مشغول شدیم. بله مثال 2-3 روز 10 دقیقه بعد آیسته 11 آیسته 12 همین از همه چیز فایده آور این همون است که یک بار کرده پرتفتن میو هر روز کم کمی بردوام منتظم بله معلوم می شود که پیاده‌گردی برای همه توصیه داده می شود سرعت و شدتناکی اون رو وابسته به اونی که ارگانیسممون چی میگه و به ارگانیسم گوش میدیم و اون رو خودمون معین میکنیم. خب گفتم که در آغاز برنامه ذکر نمودیم که بعضی مشق و حرکت‌های هستند که برای دل مفید هستند و معین کردیم که این اولتر از همه پیاده‌گردی است. غیر از پیاده‌گردی باز کدام مشق و حرکت‌های جسمانی برای بهسازی کار دل برای بهتر کردن گردش خون توصیه داده می شود؟ برای بهسازی دل باز مثال میتواند باشد مشق‌های ایروبی مشق‌های مثال تیز راه گشتن دویدن یا ولسپیدرانی این هم بسیار برای انسان برای هم بقوت کردن هم ارگانیسم هم برای دل و رگ‌های خونگرد فایده‌ناک باشد مخصوصا ما مثال در گرمانی همین چیزا ما هنگام آموزش هنگام در وقتی در آلمان ما تحصیل میکردیم در اونجا یک بسیار چیز عجیب من مشاهده کردم که همه اکثر مردم با ولسپیدرانی مشغولند حتی در اونجا روزهای بارانی باشد هم یک لباس سلفنی میپوشانند و مخصوص لباس های سلفنی است که همون رو میپوشند و لیکن با ولسپید با کار میبیرند از کار با ولسپید میروند علاقه برای این برای چی فایده میکند این ولسپیدرانی پیش از همه هم برای دل و رگ‌های خونگرد برای عضوهای تناسل و پیشابرانی هم چی مرد باشد چی زن باشد فایده کلان دارد. یعنی که مشق اولی مفید برای دل و رگ‌ها و عموما تمام بدن اگر پیاده‌گردی باشد مشق دوم این ولسپیدرانی است دوچرخه‌رانی است. خب معین کردیم که پیاده‌گردی برای همه توصیه داده میشود برای همه مفید است. دوچرخه‌رانی چی هنگام داشتن بعضی مشکل‌های دل علاقه دوچرخه‌رانی ممکن است اینکه در این هنگام باید که احتیاطکار باشیم. انا دوچرخه‌رانی هم قاعده خودش رو دارد مثال اگر آدمان یوش باشند مثال آدمان جوان باشند آنها میتوانند مثال علاقه به دوچرخه‌رانی سر کنند و مشغول شوند لیکن آدمانی که در سن سال کلان سالتر بعد 40 سالگی نو اولین بار دوچرخه‌رانی سر میکنند آنها باید اول خوبترش بیایند به بیمارخانه ها مخصوص یک دستگاه هست که نام اون رو میگن تریدمیل تست یا استرس اخو همین رو باید گذارن اول مثال اونجا چخیل پرینسیپ کارش همه خیل که بیمار آدم 10 دقیقه میدود راهروی ورزشی آیسته بلند میشود در دوام 10 دقیقه و یعنی که همین سرباری زیاد شده رفتن میگیرد در بدن انسان الکترودها مانده می شود اگر هنگام دویدن
дар дили инсон ягон нуқс бошад, ягон дар рагҳош тангӣ бошад, аллакай дар ЭКГ мо мебинем ки тағйиротҳо мешавад ва ба ин категория одамон мо мегӯем ки шумо ҳозирашто фақат раҳ гардед ё велосипедронӣ кунедам сабук ша кунед, ягон баландӣ ба набироеду фақат роҳи роста. одамоне ки дидем ки дар он ҷо солиманд, онҳо метавонанд ба ҳазл бо велосипедронӣ машғул шаванд, мисол ба баландиҳо ҳам бироянд бо велосипед, ба пастиҳо ҳам мисол. ин ҳар як кас индивидуална, барои ҳар як кас ин чиз инфиродӣ мебошад. танҳо нафарони синни солашон аллакай калон бояд аз ин ташхис гузаранд ё ин ки ҷавонҳо низ бояд аввал аз ин ташхис гузаранд, баъдан муайян кунанд ки кадом намуди дучархаронӣ, суръату шиддатнокии он бояд чӣ қадар бошад, аз рӯи он муайян кунанд. хуб бараш ҳамин одамоне ки аз 40 сола боло аввал биёянд як бор ҳамин тестҳоро гузаранд. Ин тест қариб дар душанбе ё дар бисёри ҷоҳо ҳаст, ҳамин тест тредмил тест ё стресс эфо. мисол дар клиникаҳои мо ҳам ҳаст. мисол метавонанд нархшам он қадар гарон нест, метавонанд ҳамин чиз аввал аз ҳамин тест гузаранд, баъди он ба ҳазл машғул шаванд ба дучархаронӣ. ҳама бояд гузарад ё танҳо нафарони синнашон аз 40 боло? аз рӯи тавсияҳои умумии ҷаҳонӣ, тавсияҳои ассотсиатсияи кардиологони ҷаҳон, аврупо, онҳо тавсия метиҳанд ки асосан одамоне ки дар синнашон аз 40 сола боло аст, онҳо бояд ҳар сол аз ҳамин стресс эфо ё тредмил тест аз ҳамин ташхис гузаранд, як бор барои саломатии худашон. одамоне ки дар ирсияташон бемории дилу рагҳо ҳаст, яъне падару модарашон, бобою бибиашон ҳамин аз бемориҳои дил асар гузарондагианд бемориҳои дилро, онҳо метавонанд ҳатто дар синни соли баъди 25 солагӣ ҳар сол аз ҳамин ташхисҳо гузаранд, чунки дар одамоне ки дар изҷияташ бемориҳои дилу рагҳои хунгард ҳаст, ба онҳо хатари ба бемории дилу рагҳои дучор шудан бисёртар аст. хуб, маълум мешавад ки пиёдагардӣ, дучархаронӣ барои дил беҳтарин намуди машқҳо ҳастанд. ғайр аз ин боз кадом намуди машқҳо барои беҳсозии кори дил тавсия дода мешавад? машқҳои аэробикӣ мо медонем ки ҳастанд, машқҳои аэробикӣ ҳастанд, машқҳои анаэробикӣ. кадом онҳо тавсия дода мешавад барои беҳсозии кори дил ва пешгирӣ намудани мушкилиҳои марбут ба дил? асосан машқҳои аэробикӣ барои одамоне ки бисёртар солимтаранд, яъне барои одамоне ки бемориҳои дилу рагҳои хунгард надоранд, бемории вазбини дилу рагҳои хунгард надоранд, ба онҳо ҳам машқҳои анаэробикӣ, ҳам машқҳои аэробикӣ тавсия дода мешавад. одамоне ки бемориҳои дилу рагҳои хунгард аллакай доранд, ба онҳо машқҳои сабук асосан тавсия дода мешавад, ки то ин ки ба дил ягон сарбории аз ҳад зиёд нашавад. барои онҳое ки сеҳати дилу рагҳоро нигоҳ доштан мехоҳанд, машқҳои аэробикӣ тавсия дода мешавад. барои одамоне ки сеҳати дилу рагҳоро нигоҳ доштан мехоҳанд, барои онҳое ки бемории дилу рагҳо агар надошта бошанд, ба онҳо ҳам анаэробӣ ҳам аэробӣ бисёр муфид аст. лекин одамоне ки бемории дилу рагҳои хунгард доранд, ба онҳо хубтараш машқҳои аэробӣ, яъне ки машқҳои сабуктар. ҳангоми доштани баъзе мушкилиҳои ҳамин дил кардиологик, машқҳо давомнокӣ, суръат, шиддатнокӣ бояд чӣ қадар бошад? боз ҳамон мегардем ба ҳамон кадом ба як калима инро гуфтан қин аст, мушкил аст, ба як калима инро гуфтан мушкил аст. барои ҳамин ҳар як одамоне ки бемории дилу рагҳои хунгард доранд, аввал бо тавсияи кардиолог, бо тавсияи аввал бо ӯ машварат, бо кардиолог машварат карда тибқи ҳамон машқ кунанд. лекин агар умумитар карда гӯем, агар онҳо бояд давомнокии машқро камтар кунанд аз одамоне ки солимтар. мисол агар пеш ним соат машқ мекарданд, баъди бемории дилу рагҳо дучор шуданд, мумкин аст ки мисол беҳтараш кам бошаду, лекин ба чанд маротиба тақсим кунанд. ин ҳам барои дилшон сарборӣ намешавад, ҳам барои саломатияшон хуб мебошад. чун аз овози барнома чандин маротиба зикр намудем ки барои нигаҳдорӣ ва беҳсозии кори дилу рагҳо машғул шудан ба варзиш, махсусан пиёдагардӣ, велосипедронӣ ва амсоли ин фоида дорад. шиноварӣ
мехоҳам шумо ҳамчун мутахассиси ҳамин соҳа, яъне ҳамчун табиби кардиолог, дилшинос бигӯед, ки ҳангоми машғул шудан ба варзиш дар ҳамин системаи дилу рагҳо кадом тағйироти мусбат ва софторӣ ба амал меояд? Чӣ мешавад, ки он ба дилу рагҳо таъсири мусбат мерасонад? вақте ки бисёртар ба варзиш машғул мешавем, ҳамин оҳиста оҳиста дар давоми чанд сол мушакҳои дил боқувват мешаванд. мушакҳои дил ки бақувват шуд, вай аллакай самаранокии дил хубтар мешавад. яъне ки агар ҳамин ба як кашишхӯриш пеш камтар хунро мепартофдем, аллакай баъде ки дили варзишгар шуд, аллакай ба як кашишхӯриш бошад 2 маротиба 3 маротиба хунро бисёртар мепартояд, ки бо ҳамин роҳ дил ба ҷое ки дар як дақиқа 80 маротиба 90 маротиба кор карданаш, дар як дақиқа аллакай 50 маротиба 60 маротиба кор мекунад, ки ин бисёр самаранок, ин бисёр барои организми инсон самаранок мебошад. дил ба ҳазр дам мегирад ва озодона кор мекунад, ки ин бисёр барои саломатии инсон муфид мебошад. яъне мо метавонем бигӯем, ки дар натиҷаи мунтазам машғул шудан ба варзиш дили мо мустаҳкамтар мешавад, пурқувват мешавад ва бе сарбории иловагӣ ана ҳамун кори худашро иҷро менамояд. бале, на танҳо дил, ба ғайр аз ин бо рагҳои хунгард ҳам, ки ҳамин рагҳои хунгард ба мисли найчаҳо мебошад, ки хунро то тамоми организм мебараду баъд аз тамоми организм бо ҷамъ карда бо то дила мебиёрад. ҳамин рагҳо вақте ки мо агар камҳаракат бошем, оҳиста оҳиста ҳамон девораи рагҳо мурт мешаванд. оҳиста оҳиста дар давоми сол аз сол ҳамин девораи рагҳои хунгард дурушт мешаванд. вақте ки мо ба варзиш бисёр машғул шудан гирем, агар ҳар рӯз бисёр ҳаракат бошем, агар ин аллакай девораи рагҳо чандирии худашро нигоҳ медорад. яъне чандирӣ яъне ёзишнок. ин бисёр хуб аст, ки вақте ки рагҳои хунгарди мо ёзишшон чақдр хуб бошад, ҳама қадар дили одам ҷавон боқӣ мемонад, организм ҷисми одам солим боқӣ мемонад. мегӯянд, ки баъзе одамон ҳамин гуна ба гӯш мерасад, мегӯянд, ки хунам ғафз шудааст. ҳамин ғафзи тунукии хунро аз рӯи чӣ муайян мекунем ва агар муайян кардем, сабаби ғафзшавии хун чӣ аст, он ба дил чӣ гуна таъсир мерасонад ва барои онро тунук кардан, ба эътидол овардан чӣ бояд кард? бисёр саволи лозимаро гуфтед, бисёр саволи хуб будед. худи ҳамин девораи рагҳо, худи ҳамин дил дар қисми дарунии ҳамин девораи рагҳо як моддае ҳосил мекунанд, ки номашро мегӯянд NO, яъне ки инро мегӯянд оксиди азот, яъне оксиди нитроген, ки NO, ки ин чӣ хусусият дорад? ин модда чандирии рагҳо, васеъшавии рагҳо ва солимии рагҳоро нигоҳ медорад. вақте ки мо чӣ қадаре ки раҳм мегардем, ҳамин солимии рагҳоро мо нигоҳ медорем. ба ғайр аз ин боз моддаое ҳосил мешавад, ки ҳамин девораи рагҳоро аз атеросклероз, аз равғанакҳо нигоҳ медорад. чӣ қадаре ки девораи раги мо чандир бошад, ёзишнок бошад, ҳамон қадар равғанакҳо, ҳамон қадар атеросклерозҳо ҳосил намешавад. ва бо ба ғайр аз ин моддаое ҳосил мешавад, ки барои тунук нигоҳ доштани хун ёрдам мекунад. барои ҳама тавр ба мо ҳамин рӯзҳо чанд бачаҳои ҷавон ба мо муроҷиат мекунанд, ки ака мо чӣ хел ё доктор мо чӣ хел ҳамин хунамонро тунук нигоҳ дорем. дар ҷавонӣ аллакай ба дорухӯрӣ машғул шавем. ҳамин кофӣ аст, ки мо ҳар рӯз раҳ бисёртар гардем, велосипед саворӣ кунем, ё ба шиноварӣ машғул шавем, ё ба машқҳо машғул шавем. ҳамин худаш кофӣ аст, ки хунамонро тунук нигоҳ дорем. хунамон дар ҳолати меъёрӣ нигоҳ дорем, хунамон ғафз нашавад. шумо ҳангоми суҳбати худ зикр намудед, ки дили варзишгар, ҳамин мафҳуми дили варзишгар чист ва ҳангоми машғул шудан ба варзиш мо тапиши мӯътадили дилро бояд чӣ гуна назорат кунем
و تو که از معیار زیاد به دل فشار نآوریم. ورزشکاران که از خردی به ورزش مشغولند، آنها دلشان علاقه به مشق‌های وزنی جسمانی مطابق شده است و ثمرانوکی دل خوب شده است. از همین حساب مثال آدم عادی اگر در یک دقیقه دلش از 60 تا 90 تا زند، اگر ورزشکاران باشند عادتا دلهایشان از 50 تا 60 میزنند، 50 55 تا در یک دقیقه میزنند، لیکن خودشان را همه خیلی خوب حس میکنند. از چی حساب؟ از آن حساب که همین ثمرانوکی کار دل در ورزشکاران خوب است. اما ما بسیار دل ورزشکار داشتن خوب است و در بسیار حالات مثال گیریم علاقه آنها مطابق شدن برای کارهای وزنی جسمانی مطابق شدن، لیکن اگر ما هنگامی به ورزش مشغول شویم و اگر یکی هنگامی مشق‌های وزبین کردن ما نفس تنگی، دلزنی یا بی‌حالی، بی‌مداری یا درد چیز کنیم، علاقه مشق را قطع کردن در کار، آرام شده علاقه به دکتر مراجعت کردن در کار، در آنجا تست ها هست، EKG هست، EF هست، همون از این تشخیص ها گذاشتن در کار که تا که از حالت های ناگوار یا از بیماری های دل خودشون رو امین نگاه دارن. خب مفهوم دل ورزشکار یعنی شما گفتید که دل ورزشکاران نسبتاً سست‌تر میزنن. بله. این هنگام آرامی است یا اینکه هنگام اجرایش مشق‌ها؟ همه وقت. هم نسبتاً اگر گیریم نسبت به آدمان عادی، هم هنگام آرامی دل آنها سست‌تر کار میکنن، هم هنگام دویدن. اگر دو آدم رو گیریم، یک ورزشکار یک آدم عادی، مثال هر دوشون به مسافه 1000 متر دوند، اگر دل آدم عادی قریب یک 20%، 30%، حتی در بعضی وقتا 50-60% زیادتر از دل آدم ورزشکار تیزتر میزند. خب ما چگونه میتوانیم که هنگام مشق کردن همون تپش دل رو معین کنیم و اون رو در حالت معیار نگه داریم؟ یک فرموله هست که ما باید از همین سن سال از 220 سن سالمون ترک کنیم. برای نفرانی که باری هم به ورزش مشغول نشدند و یا اشخاص کلانسال، آغاز مشق‌ها باید از چی شروع شوند تا که به دل فشار علاوگی نآورند یا که ضرر نرسانند؟ از همه خوبش همین است که مشق‌ها رو اول از راهگردی سر کنند، اول از کم مثال، بعد آهسته آهسته هم تیزتر راه گرداند و هم درازیش رو باید دور و دراز کنند. اگر آدمان جوان باشند میتوانند از مشق‌های وزنی کرک سر کنند، در مثل شناوری، ولسپدرانی یا مثال دویدن، لیکن از کم، همون هم از کم. اگر آدمان کلانسال باشند آنها اول از راهگردی سر کنند، آهسته آهسته ارگانیسمشون رو به همین مطابقت کرده، بعد میتوانند بعد یک هفته دو هفته به مشق‌های وزنی‌تر مشغول شوند. نفرانی که بیماری فشار بلندی دارند، برای اونها کدام نمود مشق‌ها توصیه داده میشود یا اینکه برعکس قطعاً من است؟ برای نفرانی که بیماری فشار بلندی دارند، برای آنها بسیارتر مشق‌های ایروبی، مشق‌های سبک توصیه داده میشود. از همه خوبترش آنها اول همون فشار بلندیشون رو با دکتر مشورت کرده فشارشون رو در معیار بیارن، بعد به مشق مشغول شوند. این از همه خوب است. نه اگر بعضی فشارشون مشکل اداره شویش مشکل باشد، آنها اول از راهگردی عادی سر کنند. همین خود راهگردی هم برای همه کاتگوری آدمان وقتی ما بسیار راه میگردیم البته ماده‌های برای رگ وسیع کننده حاصل می شود و اون هم علاقه فشار انسان رو در معیار می بیارد. بعضی ها رو باشد اقلا 10-20 نشانداد پس میکند فشارشان رو که این هم یک هم جوری است برای ارگانیسم، هم برای سلامتیشون چقدر فایده‌ناک است. ما واسه از اونی که ما بیماری داریم یا که نداریم، پیاده‌گردی از همه کم باید چقدر باشه؟ پیاده‌گردی از همه کم مثال میتونیم بگیم که چقدر که بسیار باشد همه که خوب است. از همه کم پیاده‌گردی عموما مسئول نمیشوند،
ақалан бояд чӣ қадар ба пиёдагардӣ ақалан мисол мана ҳар рӯз мағоза мерем мо мисол ҳар рӯз мағоза бараванд пиёда раванд ақалан баъзеҳо ҳозир ҳама хел давру замоне шудааст ки ҳатто ҳангоми то ҳамин ҳоҷатхона рафтан бо мошин мераванд ҳама хел ё ҳангоми баъзеҳо ҳозир то ҳамин дараҷае шудааст ки ҳангоми ба мағоза рафтан ҳатто як наздик ба масофаи наздик бо мошин мераванд барои ҳамон хубтараш ки ҳамин як ҳама чиза акам сар карда давомнок агар давом кунем оҳиста оҳиста ҳамин ба организм мо фоидарасон мебошад барои ҳамақа мисол гирем мо метавонем ки агар лифтро истифода набаремо аз зинапояҳо истифода барем ё мисол ҳангоми ба мағоза рафтан ё ҳангоми кӯдаконро ба ягон ҷо бурдан метавонем ки пиёда равем ҳаминҷо бо мошинеу пиёда равем дар воқеъ агар машқҳо мунтазам бошанд дуруст бошанд мо метавонем ки худро аз сактаи дил тавассути варзиш эмин нигоҳ дорем ақалан ки ба сактаи дил ҳам дучор шуд ҳамунро ба сабаби оҳиста сабук мегузаронанд бисёре ҳамин варзишгаронро мо мушоҳида кардем ки беморонамон баъзеш дар пеш ба варзиш машғул мешудагиянд дилҳояшонро мебинӣ он қадаре азият надидаанд вақте ки ҳатто агар ба сактаи миокард ҳам дучор шаванд сактаи дил ҳам дучор шаванд дилашон он қадаре азият накашидааст он қадаре зарар надидааст нисбат ба одамоне ки тамоман ба варзиш машғул нашудаанд аз ҳамин гуфта мешавад ки мо метавонем ҳамин варзиш метавонад беморонро аз сактаи дил муҳофизат кунад ё эмин нигоҳ дорад барои доштани дили солим дар як ҳафта чанд маротиба ба машқҳои ҷисмонӣ машғул шудан лозим аст ва давомнокии онҳо бояд чӣ қадар бошад ва ҳамчунин шиддат дар як ҳафта 2 бор 3 бор ба машқҳои анаэробӣ машғул шудан бисёр хуб аст ё яъне дар толобҳои варзишӣ ё ин машқҳои пагоҳи рӯзӣ бале дар машқҳои вазнини ҷисмонӣ ё мешавад ки ҳам аэробӣ ва ҳам анаэробиро дар якҷоягӣ дар як ҳафта 4 бор то 5 бора ҳаминро давом диҳем ҳам барои саломатиамону ҳам барои организмон чӣ қадар фоиданок аст ин ҳам вобастагӣ дорад боз аз ҳар як беморо аз хусусияти организмашон инфиродӣ барои ҳар як аст аммо агар дучархаронӣ ва ё пиёдагардиро бигирем ҳар рӯз ба ин мешавад ки ҳар рӯз беист давом диҳем албатта мо беист дучарха равонда наметавонем лекин мо метавонем ки ҳамин ҳамарӯза мо метавонем ба ҷои кормон рафтан ба қадри имкон бо велосипед равем ё ба қадри имкон пиёда гардем чӣ қадаре ки ҳаминро кардем ҳамақа хуб аст чӣ қадаре кам бошад боқӣ надорад муҳим он ки мо ҳамин давомнок ақаллан ҳар рӯз камтар бошад ҳам ба ҳамин чизҳо кам ҳам бошад мунтазам бале хуб дар охир тавсияҳои шумо ҳамчун табиби дилшинос барои нигаҳдорӣ ва беҳсозии кори дилу рагҳо тавсияи мо ин аст ки мисол ба роҳгардӣ машғул шаванд ба шиноварӣ велосипедронӣ ба машқҳои аэробию анаэробӣ машғул шаванд аз одатҳои бад яъне сигаркашӣ носкашӣ нӯшокиҳои спиртӣ асосан аз нӯшокиҳои энергетикӣ эҳтиёт кунанд худашонро боз одамоне ки аз 40 сола боло ҳастанд албатта дараҷаи равғанҳои дил яъне дараҷаи холестерини хунро бинанд ва фраксияи онро яъне липопаратитҳои зичияшон паст липопаратитҳои зичияшон баланд триглицеридҳо ҳамин таҳлилҳоро супоранд дараҷаи қанди хунро супоранд ва одамоне ки аз 40 сола боло бояд холестерини хуни худашонро қанди хунашонро санҷанд ва аз тестҳои варзишӣ ба мисли тредмил тест стресс эфо ҳар як сол якборӣ гузаранд барои то ин ки агар ягон дилашон дар давоми сол нуқс ҳам ки пайдо кард дарав онро сари вақт ошкор карда онро табобат кунанд ки то ки ба бемориҳои вазбини дил дучор нашаванд
хулоса нашри имрӯзаи барнома бори дигар собит сохт ки машғул шудан ба варзиш на танҳо ба кори дилу рагҳо балки умуман барои тамоми организм манфиатовар аст ва ҳамчунин бароямон муайян гардид ки дил мисли мушакҳои дигари бадан албатта варзишро машқ карданро дӯст медорад. Аз ин рӯ пайваста ба варзиш машғул шавед ва дар хотир нигоҳ доред ки варзиш яъне машқҳои ҷисмонӣ бояд ки реҷаи муайяни худро дошта бошанд ва мунтазам бошанд. хулоса ҳамеша ба варзиш машғул шавед ва сеҳати худро нигоҳ бидоред. Падруд то дуруди дигар. Thank you.